салом дӯстон, дар видеои имрӯза мехостам дар бораи сабусаки сар, яъне бо забони дигар агар гӯем перхоть, сабаби пайдоиши он ба шумо маълумот диҳам. қариб 50% аҳолии рӯи замин сабусаки сар, яъне перхоть доранд ва онро табобат мекунанд. Сабабҳои пайдоиши он якчандто аст. Якум ин вайроншавии мубодилаи моддаҳо дар организм ва норасоии баъзе витаминҳо. Норасоигии цинк, селен ва витамини А метавонад ба сабусаки сар оварда расонад. Дуюм стресс, депрессия, истифодаи дороҳои психотропӣ ва истифодаи антибиотикҳо. Агар фикр кунед ки стресс ба сабусаки сар ягон алоқамандӣ надорад, шумо хато мекунед, чунки стресс на танҳо ба сабусаки сар оварда мерасонад, балки ба тамоми организм зарари худро мерасонад. Вақте ки шахс дар ҳолати стресс қарор дорад, албатта дар он шахс вайроншавии мубодилаи гормонҳо, мубодилаи моддаҳо дида мешавад ва ин боиси пайдо шудани сабусаки сар, мӯйрезӣ мешавад. ба фикрам аллакай шумо медонед ки ҳангоми истифодаи антибиотикҳо вайроншавии кори рӯдаҳо дида мешавад, ё ин ки ба қавли дигар грибок пайдо мешавад. баъзе олимон бошанд пайдошавии сабусаки сарро бо грибок алоқамандӣ мекунанд, яъне онро грибок меноманд. яъне истифодаи антибиотикҳо на танҳо кори рӯдаҳоро вайрон мекунад, балки ҳолати пушти сарро дигар карда, вайрон карда сабусакро ба вуҷуд меоранд. сабаби сеюми пайдошавии сабусаки сар бошад ин нодуруст истифода бурдани шампунҳо, яъне шампунҳое ки дар таркибашон моддаҳои кимиёвии зарарнок доранд. чунин шампунҳо пушти сарро аз ҳад зиёд хушк карда ё ин ки равғанин карда ҳолати пустро вайрон мекунанд, яъне дар пусти сар раздражание пайдо мешавад ва намегузорад ки пуст аз нав барқарор шавад ва дар ин ҳолат микробиоми пуст вайрон шуда сабусак яъне перхоть ба вуҷуд меояд. сабусаки сарро аслан духтурон, трихолог, дерматолог табобат мекунанд. барои табобаташ чӣ бояд кард? Якум стрессро бартараф кардан дар кор, норасоии витаминҳоро барқарор кардан дар кор, яъне истифодаи цинк, селен ва витамини А. бетартибона антибиотикҳо истифода кардан лозим нест. дар хотир доред ки бемориҳои вирусӣ ба монанди грипп, зуком бо антибиотикҳо табобат карда намешавад. аз ҳамин рӯ ҳангоме ки шумо грипп шудед, илтимос антибиотик истифода набаред, чунки ин на танҳо ҳолати рӯдаҳои шуморо вайрон мекунад ва метавонад перхитро ба вуҷуд биёрад. ва ниҳоят истифодаи шампунҳое ки дар таркибашон моддаҳои кимиёвӣ надоранд, яъне онҳо безарар ҳастанд. дар ин ҷо ман ба шумо якчанд намудашонро мисол мебиёрам ки дар таркибашон моддаҳои кимиёвии зарарнок надоранд, онҳо табиӣ мебошанд. агар шумо танҳо аз ҳамин шампунҳо истифода баред, дар муддати 1 моҳ метавонед сабусаки сари худро то 70-80% кам кунед. сабабе ки мо ин шампунҳоро истифода бурдагӣ ва санҷидагӣ ва аллакай медонем ки онҳо дар ҳақиқатан ҳам фоида мекунанд, дар ҳоле ки аз ин шампунҳо мунтазам истифода баред. аз ин рӯ дар вақти харидории шампун ҳатман таркиби онро хонед ва бинед ки дар он ҷо моддаҳои кимиёвии зарарнок набошад. умедворам ки навори имрӯза ба шумо писанд омад. чун ҳар вақта лайку комментарияи худро фаромӯш насозед, фикру ақидаҳои худро дар комментарияҳо баён созед. саломат бошед.